шумораи бекороне ки расман сабти ном шудаанд дар Тоҷикистон афзоиш ёфтааст. Мақомоти оҷонсии омори Тоҷикистон бидуни тавзеҳи омилҳои афзоиши бекорӣ мегӯянд, ин омор бар асоси маълумоти шӯъбаҳои шуғли аҳолӣ ҷамъбаст шудааст. маълумотҳои хадамоти вазорати меҳнат муҷарради шуғли аҳолӣ шумораи бекорон 55,8 нафарро ташкил медиҳад. Дар ибтида нисбат ба соли гузашта 8,6% зиёд шудааст ва сатҳи бекорӣ расмӣ ба қайда гузашта шуда ҳамин замон дар ҳудуди 2,2%-ро ташкил мекард метавонад ва соли гузашта ҳамин нишондиҳанда 2%-ро ташкил мекард. вале шумораи воқеии бекорон дар Тоҷикистон чанд маротиба бештар гуфта мешавад. Аксарияти бекорон мегӯянд огоҳ нестанд ки чӣ гуна онҳоро сабти ном мекунанд ва ё хоҳиш надоранд ки худро ҳамчун бекор сабти ном кунанд. Кови кор меёбӣ, неки масъалаи ҳамин ҳисоби маблағ доданшон чӣ шуд? Ниш падапрос айдад. Чӣ хел метиҳанд? Сари вақт метиҳанд маоша ё ки дер метиҳанд? Ниш номаълум аст. сокинон омилҳои мухталифи болоравии мизони бекорӣ дар кишварро ном мебаранд. рӯз население афзудааст, рӯз то рӯз гуфти мардак ва дидеса ки ко ки боша мардак тарафи Россия мерава, намерава кушка Россия. Меша дар давлат хиш кор неки надора кор, бекор мегарда. Тока дар бозор, тока гуфти ма хароба мекард, тока дастройка. А дигар чиз завод фабрика он чизга нест, истеслодгар нест. бекори ана зиёд шуда ба он сабабе ки худаш мардум кор намекунанд. Тамаҷҷӯҳ шудагия, муфхур шудагия бисёр. Ҳамин ҷиҳат вохи ягон мо сохтмончием ягон га гуфтан алҳамдулиллоҳ созаи зиндагӣ то 4-5 ҳазор сомона кор карда издем мошуда. мақомоти вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ иддао мекунанд ки барномаҳои таъмини сокинон ба ҷои кор рӯй даст доранд ки дар нимсолаи соли ҷорӣ 36 000 нафарро ба ҷои кор таъмин кардаанд. аммо ба гуфтаи коршиносон таваҷҷӯҳ ба чунин ҷойҳои корӣ кам аст. омори воқеӣ на ҳар як кас гӯем рафта худашро бекор қайд мекунад. барои чӣ? барои он ки бисёреҳо аз синни 18 сола боло ҳама ба Россия мераванд ва дар ин ҷо ҳамчун бекор ба қайд гирифта намешаванд. аксари сокинони қобили кор дар Тоҷикистон барои дарёфти кор ва дастмузди беҳтар ба муҳоҷирати меҳнатӣ ба хориҷи кишвар аксаран ба Русия мераванд.